ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам ва дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ ва касоне ки дар канали мо нав омадагӣ ҳастен, яъне меҳмон ҳастен. Салом ва дуруди хидмат як маротиба дигар баҳри шумо мерасонам мардоҷоно. имрӯз 11 ноябри соли 2024 навор кардам баҳри шумо. Бовар кунед, навори имрӯзаон беҳад навори хуб мегзарад. Касоне ки ҳар рӯза мақсад хонаҳоро тамошо мекарден, имрӯз навори мошинҳоро кам-кам тамошо кунем бардоро. Аз ҳамин ҷо ягон мошин ба таби дилтон насиб бошад мебинед. Мошинҳо ҳаст аз 11000 сомонӣ сар мешавад то 65000 сомона ҳастай дӯстон. мошинаи арзон монагем тамошо кунед дӯстон. Агар ки шумо ҳам дошта бошед мошин ва ё ки хона барои дар эълон гузоштан, марҳамат метавонед ба рақаме муроҷиат кунед. Гапа зиёд намекунем бардоро, лайкчаҳоро мезанем, навори имрӯзаро ба ҳазор хитон тамошо кунем. ассалому алайкум дӯстони азиз. Касоне ки дар Москва или Московский област қарор доред, ширкати Акай Нозим бор рой мекунад. Ҳар ҳафта омада аз ҷои дӯстон бортонро мегиранд, бурда ба Туркистон мерасонанд, ба ҳар як минтақаи Туркистон: Хуросон, Ваҳдат, Кулоб, Ҳисор, Ёвон, Шаринав, Регар, Иси Хуросон, Душанбе, Данғара, хулас ба ҳар як нуқтаи Туркистон мерасонанд. Аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. Ширкати Акай Нозим дар хизмат шумо бардор азиз. ба эълони якуми имрӯзон мегзарем дӯстон. эълони якумон беҳад эълони хубай. Мошини хуб гирифтагем. Opel Astra F ки солиш 1997 ки дар ноҳияи Кушониён қарор дорад. Айни ҳол Opel Astra F имрӯзамон абиё моторш 1.6, коробкаш механика, кузовиш хеҷибек 1.6 абиё моторш, бензин плюс газ бародаро. нархша акамон 33000 сомонӣ мондагӣ, боз муомила карда мешавад. рақамо 804 44 44 64. дами рақамо акамон ҳам WhatsApp дора ва ҳам дастӣ. метавонед ки ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. насиб боша бо шумода арзон мекунам мета. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%. чашкош варидкагӣ, пусидагӣ надорад. хулас 1 грамм задагӣ нест. мошин 100%. фақат харидори анеқ боша занг зане мега. бародар, то ҳатто ки устора нахе биги биё мега, мақсад як ҳайки мошина Исуси састаниша бифам, баъд боз муомилаи хуб мекунем. ина марҳамат акамонда занг бизанен, муомила кунед. 33000 сомонӣ боз муомила. ҳуҷҷатош солона ҳастай, нашод ҳуҷҷатош проблема нест. ба даим эълон мо мегзарем дӯстон. эълони дуюмон Opel Astra G соли 2002 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. айни ҳол нархи 60000 сомонӣ. вообще мошин бомбай. бензин плюс газ, кузовиш хеҷибек, абиё моторш 1.6, коробка яъни механика. ина касе ки Astra G хар ҳастем вардоро, марҳамат занг занед. рақами акара мегумтон 95 55 43 44. дами рақамҳо ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ. срочно фурӯхта мешавад. мошин тоза, назадагӣ ягонҷош, яъне ки пусидагӣ надорад. монитор, камера дорад ҳатто. ҳуҷҷатош 7 моҳи дига. ходовош тупча вообще мошин 100%. устоқати биё бо муомила мекунем мега. камтар муомила дорад. фақат харидори канкеледӣ бошӣ занг бизан мега. зиря низваните бародаро. агар харидор набошӣ, зиря занг назан. инам хел ҳолат намхел састяни як мошина як ваҷдени кунен баъд бигирен. ба эълони сеюмон мегзарем. эълони сеюмон Daewoo Nexia солиш 1996 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. айни ҳол нархша 13000 сомонӣ. касе ки 15 то 13000 мақсад Nexi хар ҳаст, ина марҳамат и баҳри шумо. бензин плюс газай, кузовиш седан, абиё моторша бигирем агар 1.6, коробка яъни механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. рақамои акамона мегумтон 917 66 66. дами рақамо ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ. касе ки Nexi хар ҳаст, марҳамат занг занен. мотор, коробка, ходовош 100%, баллонш 70%. не ки ҳуҷҷат надора бардоро. ҳуҷҷатош солонаш бучидага мегири як дақиқа ҳуҷҷатш мекунӣ, мақсад мошин 100%. ина занг мизанем бардоро. касе ки Nexi хар ҳаст, рафта мошина бибинем боз. ба чорум эълон мо мегзарем дӯстон. эълони чорумон боз Nexi. имрӯз Nexi-ҳо бисёртар ҳастанд. Daewoo Nexia ира солиш 1995 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. айни ҳол нархаш 11000 сомонӣ. бензин плюс газ, кузови ям седан, абиё моторш 1.6, обычна, коробка яъни механика. рақами акамон 904 18 90 08. дами рақама ва ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ ҳаст. марҳамат занг зан муроҷиат кунед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка
ҳуҷҷатош солона бучидага, мотор, коробка ходовиш дар ҳолати миёна қарор дорад. айни ҳол агар ки маъқултон бошад дӯстон, подписчикои муҳтарам ва меҳмонон, рафта боз мошина бибинед. агар дар ғарибӣ бошед ям каси гар мақсад метавонед ки равон кунед, мошина рафта аз ҳолаташ состояниш хабар мегирад, як тага ҳуҷҷатш мекунӣ, мегарди. панҷум эълонмон дӯстони азиз. эълони панҷумон Daewoo Lacetti. Комментариҳо пурсид аз Lacetti гуфтани мардума. Бари шумо Lacetti мондем. Солиш 2003 дар Бохтар, яъне ки дар Қурғонтепа қарор дорад. айни ҳол нархаш 33000 сомонӣ, 4 даро электропакет ҳаст, бензин плюс газ, кузов седан, объем моторш 1.6 обычна, коробка яъни механика. Рақами акамон 880 54 0077. Дами рақами WhatsApp, фақат дар WhatsApp муроҷиат кунед, метавонед ки дастӣ ҳам занг бизанед. Мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад. Моторш Opel Wagon, хулас 1 сола документ дора болои ҳамаи ин боз. Утилизатсия кардагӣ дастрочна сум дар кораи харидори аниқ боша бо чақчақ мекунад. мега на марҳамат касе Lacetti хар ҳаст, мошинчаи бад нестай, кам расход. Эълони шашмон дӯстон. Эълони шашмон боз Lacetti. ира солиш 1997 дар ваҳдатай чӣ хеле ки хитон ба чашми сар десен цветиш сия, бензини холи, салон дарунаш тоза, кузов седан, холи бензин, объем мотор 1.8 02 фарқ мекард дастай уже, коробкаи механика. Рақамҳои акамон мегӯм то рақамҳои мегафонаш 979 96 98 98 ва ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ. Бардорам мошинча тупча мега. айни ҳол ҳолатш хуб, состояниш нормалӣ, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Сабаби фурӯхтан қарз дорем мега бардоро 15000. бахшиш бардоро Daewoo Leganze гуфтанем, Lacetti гуфтам. дар ваҳдат қарор дошта. айни ҳол марҳамат касе ки агар Leganze хар ҳаст, занг занем, маъмулия кунем, боз муроҷиат кунем, рафта мошина аз наздик бибинем. як ваҷдени холӣ. эълони ҳафтумон намегзарем. эълони ҳафтумон BMW 5 Series. ира солиш 1995 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. айни ҳол корпуси мошини беҳад хубай. хитон тамошо кунед мошина. вообще мошинча тупча. дар шаҳри Душанбе, нархаш 34000 сомонӣ, бензини холи, кузов седан, объем моторш 1.8, коробкаш механика. рақамҳои акамон 981 77 1777. дами рақамҳо WhatsApp. дарун шахтон дидем бардоро салонаш бад нест, чотка, тозак, срочна фурӯхта мешавад. номерош мега падарка, номерошам зурдаст, документош на ки бучидагае, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор вагонай, срочна сум дар кора мега. харидор аниқ боша, занг мизана, омада мошина бибинай пеш бо исусы. мақсад агар бихоҳӣ устоқати биё мега. ҳатто ина марҳамат бародаро, дар шаҳри Душанбе бида 34000 сомонӣ, бад нест мошин. ба эълони ҳаштумон мегзарем. эълони ҳаштумон BMW X5 Series. вообще удараи мошин чашмош агар курд мекунад бародаро, фарош то 2 километр фарош рӯшанӣ мекунад. хулас мошин бақватай. солиш 1996 дар шаҳри Душанбе, нархаш 35000 сомонӣ, бензини холи, кузов седан, объем моторш камтар калонтар 2.5, коробкаш механика. рақамҳои акамон 944 70 04 04. дами рақамҳо WhatsApp аст ва ҳам дастӣ. дарун салонш тозак, бад нестай. мотор, коробкаш ходовиша бигирем агар бад нест. камтарак боз муомила дорад. боқӣ мондан нақсош агар ки мақсад ёфтен, боз занг занем бардоро. мумкин ки аями суми мондагиш бо минус кунад. хаки усунш ай шумо аз хитон вобастагӣ дорад. касе ки BMW хар ҳаст, марҳамат. эълони нӯҳум монда. эълони нӯҳумон Mercedes Benz C-Class. солиш 1994 дар ноҳияи Хуросон қарор дорад. нархаш 38500 сомонӣ, сӯзишвориш дизел, яъне ки салерка хатимера бардоро, кузовш седан, дарун салон шахтон дидесен чихе ки бад нест аз берн аз дарун, объем моторш D, коробкаш механика. рақамҳои акамона мегӯм то 931 43 47 12. дами рақамҳо WhatsApp ва ҳам дастӣ. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад мега бардоро, ҳуҷҷатош ҳаст.
ҳуҷҷат дорад. Краскаш нав, бално 80%, сроч на пул дар кор, бояд савдо кунем мегам мошина. Ина марҳамат, дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, меҳмонони гиромӣ, агар ки ҳамин мошини имрӯзамон махлутон бошад 38500 боз муомила карда мешавад. Коробкаш механика будааст. дар он салон кожа тоза бад нест. Элони даҳами имрӯзамонда мегзарем. Элони даҳмон Mercedes-Benz Ish S-классай дӯстон. Солш 1992 чорни свет, як тайга танировка талаб мекунад. Агар як тайга танировкаш кунӣ, вообще мошин бомба мешавад. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 33000 сомонӣ, холи бензин, кузовиш седан. дар он салонш кожа бад нест. Объем мотораш CO2 камтар калонтар, коробка автомат. Рақама акамон 771 01 04 03. Mercedes Кабан айда вообще. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Краскаш нав, салон тоза, утилизатсия кардагӣ, не ки ҳуҷҷат надора бардоров, як тамагирӣ ҳуҷҷат мекунӣ, всё. Каси дага S-класс маъқул боша, марҳамат занг зен, дар Душанбе рафта мошина як Isuzu вождение кунем, бо усто мебарен ихтиёртон. ба элони 11-мон мегзарем дӯстон. Элони 11-мон Hyundai Sonata, ки солаш 2004 дар Фархорай, айни ҳол мошинча. Нархаш 45000 сомонӣ, холи бензин, кузовиш седан, объем мотор 2, коробка механика. Рақами акамон 905 88 50 77. дар ҳамин рақамон WhatsApp ҳаст. Мошинча 100%, коробкаш, ходовой, документ дорад, кондиционер дорад. 4 дар электропакет, задни камера ҳаст, телевизор. ду балони пешаш, қафош 60%, аккумулятор нав. Вообще газ заги несте мега. Бои қарагга муомила дорад. Илтимос фақат харидорой аниқ боша, ҳатман занг мизана мега. Боз ячи мегзарем. Каси да Sonata маъқулай, Hyundai Sonata бад нест ҳолаташ, фархордай, цветаш сия. Элони 12-мон намегзарем. Элони 12-мон як тайга Camry монде баҳри шумо. Солаш 2007 дар шаҳри Душанбе. Нархаш 42000 сомонӣ, холи бензинай. Мошинча вообще тупча бардориш, ки хитон дидестен дар шаҳр вообще мезеба боз. Як танировка агар мекуниш, девонагӣ мешавад. Кузовиш купе бардоро, объем моторш 3, коробка автомат. Рақама акамон 907 45 55 57. дар он салонша хитон дидестен бад нест, вроде аз наздик, аз дурӣ. Мошин ҳолатиш хубай, дар ҳолати хуби техникияй айни ҳол. ина марҳамат, ҳамаи мошинои имрӯзаи мо мондагӣ боша, марҳамат соҳибошонда занг бизанем, боз муомила кунем. дӯстон, дар ҳамин ҷа навормон ба охир мераса. лутфан баъри минутаи мо ягдуна лайк ва подписия дар ҳамин канал фаромӯш намекунем бардоро. мошинои арзон мондем, ина баҳри шумо. фикру ақидаи хитона боз дар комментария ҳатман бинависем бардоро. агар ки шумо ҳам дошта бошед мақсад мошин барои савдо кардан, марҳамат дар рақамои мо занг бизанед. на танҳо мошин, хона, мошин, замин ва молу маҳсулоте ки барои савдо. дар WhatsApp нависони охириш рақамон 37. ташаккур ки то ҳамин дам бо мо будед, яъне навори моро тамошо карден. аз шумо миннатдор ҳастем. дӯстон, то наворҳои оянда, худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо.